тамошобинон муҳтарам, насри навбатии барномаи иттилоъии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Оишаи Сафтор. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ноил шудан ба ҳадафи то соли 2030 ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон дар замони соҳибистиқлолӣ лоиҳаҳои давлатии сармоягузориро бо ҷалби беш аз 12 миллиард сомонӣ амалӣ гардонидааст. натиҷа ҳамин буд ки тибқи рейтинги форуми ҷаҳонии иқтисодӣ дар доираи нишондиҳандаи қобилияти рақобати байналмилалӣ Тоҷикистон аз ҷиҳати сифати роҳҳо ва рушди инфрасохтор мавқеи хубро ишғол намуда, дар ин ҷода ба ҳайси кишвари пешқадам дар минтақа арзёбӣ гардид. Соли равон дар доираи таҷдиди роҳи автомобилгарди Хуҷанд-Исфара, қитъаҳои Гулистон-Исфара, Исфараким ва Конибодон-Патар мавриди истифода қарор гирифтанд. натиҷаҳои ба дастомада ронандагону мусофиронро аз имкони замонавии хизматрасонии соҳаи роҳдорӣ баҳравар намуд. ҳоло бошад дар соҳаи нақлиёт татбиқи 12 лоиҳаи сармоягузорӣ идома дорад. дар соли равон боркашонии дохилӣ 10.9%, байналмилалӣ 29.5% ва содироти маҳсулоти кишоварзӣ бошад 2.3 маротиба афзоиш ёфтааст. тавассути нақлиёти роҳи оҳан бошад дар ин давра боркашонии 17.5% ва гардиши бор 55.9% зиёд шудааст. нишондоди тадриҷии баланд дар ин самт қабл аз ҳама дар заминаи татбиқи яке аз ҳадафҳои аслии ҳукумати мамлакат раҳои бахшидани Тоҷикистон аз бумбасти коммуникатсионӣ сурат мегирад. аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ то имрӯз таҷдиду навсозии роҳу пулҳо бо истифода аз имконоти мавҷуда ҷараён дорад. дар солҳои соҳибистиқлолӣ раҳои бахшидани кишвар аз бумбасти коммуникатсионӣ яке аз ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буд. бунёду навсозии роҳҳои автомобилгард ва нақбҳо бо таваҷҷӯҳи бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон сурат гирифт ва имрӯз ронандагон ва мусофирон аз хизматрасонии сатҳи баланди роҳдорӣ баҳравар ҳастанд. дар соли 2018 низ дар идомаи мантиқии сиёсати созандаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат бунёду навсозӣ ва таъмири роҳу пулҳои аҳамияти байналмилалию маҳаллӣ дошта идома ёфтанд. аз ҷумла дар ин давра дар доираи таҷдиди роҳи автомобилгарди Хуҷанд-Исфара қитъаҳои Гулистон-Исфара бо дарозии 18.2 км, Исфараким бо дарозии 13 км ва Конибодон-Патар бо дарозии 5.7 км мавриди истифода қарор гирифтанд. ҳамзамон дар ҳамин доира 12 пул бунёду таҷдид шуданд. айни замон дар соҳаи нақлиёт татбиқи 12 лоиҳаи сармоягузорӣ идома дорад ки аз ин 11 лоиҳа ба соҳаи роҳдорӣ алоқаманд мебошад. дар раванди татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ ҳоло 950 нафар коргарону мутахассисон ба шуғл фаро гирифта шудаанд. ҳоло аз ҷумла бо ҷалби сармоя ва саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҷдиди қитъаҳои боқимондаи роҳи автомобилгарди Хуҷанд-Исфара идома дорад. дар қитъаҳои аз пайкараи Абуали Ибни Сино то дарвозаи ғарбии шаҳри Душанбе 92.6% корҳои сохтмонӣ ба анҷом расонида шудааст. марҳилаи якуми таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе бохтар бошад, бо истифода аз тамоми имконоти мавҷуда ҷараён дорад. лоиҳаи барқарорсозии километри 347-уми роҳи автомобилгарди Душанбе-Кулма дар мавзеи Шиговади ноҳияи Дарвоз ки дар натиҷаи офати табиӣ зарар дида буд ба анҷом расид. ҳамзамон корҳои лоиҳакашӣ ва омодагӣ дар лоиҳаи мустаҳкам намудани инфрасохтори муҳим ҷиҳати таъмини устувории зидди хатарҳои табиӣ барои бунёди 18 адад пул дар ноҳияҳои вилояти Бадахшон идома дорад. дар баробари татбиқи лоиҳаҳо аз ҳисоби маблағҳои буҷети ҷумҳуриявӣ барои сохтмони асосӣ дар соли 2018 барои 28 иншоот 45 миллион сомонӣ пешбинӣ шудааст. иҷроиши корҳо дар ин самт бошад 150.3%-ро ташкил медиҳад. саҳми соҳибкорон низ дар бунёду таҷдиди роҳҳои маҳаллӣ назаррас арзёбӣ мегардад. сохтмони роҳи автомобилгарди Душанбе сарҳади Ӯзбекистон қитъаи аз пайкараи Абуали Ибни Сино то дарвозаи ғарбии шаҳри Душанбе, таҷдиди роҳи автомобилгарди Хуҷанд-Исфара, таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе-Қурғонтепа марҳилаи 1 бо сурат идома дорад. бо дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон саҳмгузории соҳибкорони ватанӣ ва ширкатҳои хусусӣ дар пешрафти соҳаи нақлиёт низ сол то сол зиёд гардида истодааст. аз ҷумла барои таъмиру барқарорсозии роҳҳои автомобилгарди аҳамияти маҳаллӣ дошта саҳмгузории соҳибкорон низ зиёд ба чашм мерасад.
ҳукумати мамлакат ҷиҳати ноил шудан ба ҳадафи то соли 2030 ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон дар замони соҳибистиқлолӣ лоиҳаҳои давлатии сармоягузориро бо ҷалби беш аз 12 миллиард сомонӣ амалӣ гардонидааст. ҳамин буд ки тибқи рейтинги форуми ҷаҳонии иқтисодӣ дар доираи нишондиҳандаи қобилияти рақобати байналмилалӣ Тоҷикистон аз ҷиҳати сифати роҳҳо ва рушди инфраструктур ба ҳайси кишвари пешқадам муаррифӣ гардид. дар доираи ҳадафҳо ҷиҳати ба пуррагӣ раҳоӣ бахшидани Тоҷикистон аз бумбасти коммуникатсионӣ дар давраи миёнамуҳлат таҷдид ва навсозии зиёда аз 2000 километр роҳҳои мошингарди ба меъёрҳои замон мувофиқ пешбинӣ шудааст. маҳз дар даврони соҳибистиқлолӣ дар доираи расидан ба яке аз ҳадафҳои аслӣ раҳоӣ бахшидан аз бумбасти коммуникатсионӣ Тоҷикистон ба як кишвари воҳид табдил дода шуд. дар минбаъдан низ таҷдиду навсозии роҳҳо ва ба ин васила заминагузорӣ кардан ба рушди тамоми бахшҳо чун ҳадафи ягонаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон боқӣ мемонад. Наврусиҳ Азизулло Ҳафизуллои Шагнам, Неқадами Нуралӣ, Ахбор. саҳми соҳибкорони ноҳияи Нуробод дар раванди корҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон хеле ҳам назаррас мебошад. аз ҷумла соли ҷорӣ аз ҳисоби соҳибкорони маҳаллӣ дар 36 иншооти таъиноти гуногун корҳои сохтмонӣ аз рӯи нақша идома дошта, бештари он дар арафаи ҷашни 27-солагии истиқлолияти давлатӣ ба истифода дода мешавад. гузориши Идигули Маҳмуд аз ноҳияи Нуробод. симои маркази маъмурии ноҳияи Нуробод шаҳраки Дарбан бо бунёди марказҳои тиҷоратии баландошёна сол то сол ободу зебо шуда истодааст. бештари ин марказҳои тиҷоратӣ дар шафати бозори шаҳраки Дарбанд бунёд шуда ин маконро кӯчаи соҳибкорон ном мебаранд, ки ҳамаи иншооти ин маҳалла аз рӯи нақшаи генералӣ дар партави рушди соҳибкорӣ ва ғамхориҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои соҳибкорони маҳаллӣ иборат аз ду ошона сохта шуданд. аз рӯи маълумоти идораи нозироти андоз дар ноҳияи Нуробод 244 нафар соҳибкорони инфиродӣ фаъолият намуда, саҳми онҳо то андозае дар ғанӣ гардидани даромадҳои маҳаллӣ назаррас мебошанд. ин аст ки барои рушди соҳибкорӣ тамоми шароитҳои зарурӣ пурра муҳайё мебошад, то онҳо тавонанд дар бунёди корхонаҳои хурди истеҳсолӣ, марказҳои тиҷоративу ошхона ва дигар иншооти ҳаётан муҳими хоҷагии халқ саҳми худро гузоранд. соли ҷорӣ аз рӯи нақшаи чорабиниҳои мақомоти маҳаллӣ ба истиқболи ҷашни 27-солагии истиқлолияти давлатии кишвари азизамон аз ҳисоби соҳибкорони маҳаллӣ бунёди 36 иншооти таъиноти гуногуни хоҷагии халқ ба маблағи беш аз 15 миллион сомонӣ пешбинӣ шудааст, ки бештари он дар маркази шаҳраки Дарбанд ва ҷамоати деҳоти Хумдон дар асоси лоиҳаи сохтмони замонавӣ ва талаботи бехатарӣ бо сифати баланд сохта мешаванд. дар шафати бозори шаҳраки Дарбанд ва дигар маҳалҳои аҳолинишин айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар 14 иншоот аз рӯи нақша ҷараён дошта, бинокорон мақсад доранд ки корҳои пешбинишударо бо сифати баланд ба сомон расонанд. мардуми ноҳияи Нуробод махсусан соҳибкорони маҳаллӣ хуб дарк намуданд ки иншооти бунёдшаванда аслан бо мақсади зиндагии шоиста ва баландбардоштани сатҳи зиндагии ҳар як фарди кишварамон равона шуда, фаъолияти бо низоми он метавонад ба ҷалби даҳҳо нафар бо ҷойи кори доимӣ ва пешрафти иқтисодиёти кишвари азизамон мусоидат намояд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои Барномаи Ахбор аз ноҳияи Нуробод. барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. ҷумҳурии Тоҷикистон дорои табиати зебо ва захираҳои бузурги табиӣ мебошад. соли 2017 дар доираи иқдомҳои созанда дар ноҳияи Тимурмалик осоишгоҳи нигора бо шароити арзанда ва мутобиқ ба талабот сохта ба истифода дода шуд, ки эҳтиёҷмандон аз дохил ва хориҷи мамлакат барои табобат ба ин ҷо меоянд. лои табиӣ ба ин осоишгоҳ аз масофаи 8 километр аз диҳаи гулдараи ноҳия дастрас карда мешавад, ки ба 10 намуди беморӣ фоидаовар аст. гузориши Зоидшои Тағои Мурод.
дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии ноҳияи темурмалики вилояти хатлон дорои таърихи қадима ва захираҳои бузурги табиӣ мебошад. лои ҳудуди деҳаи гулдараи ноҳияи темурмалик табиӣ ва табобатӣ буда, аз он на танҳо дар осоишгоҳи нигора, балки дар тамоми табобатгоҳҳои ҷумҳурӣ истифода мегардад, зеро хусусияти табобатиаш зиёд ва натиҷаовар аст. ба осоишгоҳи мазкур бемороне муроҷиат мекунанд, ки аз бемории буғумдард, сутумуҳра, бемориҳо баъди осеби майна, илтиҳоби музмини меъда ранҷ мекашанд. ин гуна беморон баъд аз 10 рӯзи табобат худро беҳтар ҳис мекунанд. раҳмат ба ҳамин роҳбарони осоишгоҳ ки ба ҳамаи истироҳаткунандагон хизматрасонии хуб мекунанд. ҷои беҳтарин дар ҳамин ҷо ки барои табобати по ҳастай. мо дар муддати 10 рӯз аст ки дар ҳамин ҷо истироҳат кардем. ҳама шароиташ хуб ҳастай. дар баробари мо истироҳат кардан бо дар дахили ҳамин истироҳатгоҳ ҳастай, ҷои варзишгоҳ ҳастай, ҷои теннис ҳастай, бильярд ҳастай. метавонӣ бо баъди табобатҳо гирифтан бо инҷо истироҳат кунӣ. барои табобати тамоми намуди бемориҳо ва барқарор кардани саломатии муроҷиаткунандагон дар осоишгоҳи мазкур дастгоҳҳои муосири табобатӣ ворид карда шуда, феълан аз шароити мавҷуда сокинон ба таври пурра истифода мебаранд. ба табобатгоҳи мазкур на танҳо сокинони шаҳру ноҳияҳои мамлакат, балки аз кишварҳои хориҷ низ барои барқарор кардани саломатии худ меоянд. ба наздикӣ аз ҷумҳурии Ӯзбекистон омадан, аз Русия омадан, аз Қазоқистон омадан, аз Туркменистон омадан, қариб ки аз ҳамаи кишварҳои дигар мамлакатҳо омада осоишгоҳмон табобат гирифтанд ва розӣ рафта шуданд. аз оғози фаъолият то охири соли 2017 беш аз 800 нафар ва аз аввали соли ҷорӣ то имрӯз 500 нафар барои барқарор кардани саломатиашон ба осоишгоҳи мазкур муроҷиат карданд. барои табобат ба ин истироҳатгоҳ омадам. бемории ман фишори баланд буд ва дарди поҳом. имрӯз 6 рӯз аст ки ман дар ҳамин истироҳатгоҳ табобат гирифта истодам ва табобатҳои инҳо хеле барои саломатии ман фоида оварданд. асосан ҳам об ва лояш, оби гугирд ва лое ки дар ҳамин ҷа мегирам. ин ду табобате ки дар ин ҷо ҳастанд ҳамашон табиӣ ва аз ҳамин ноҳия мебошанд. оби гугирдаш ки оби гарм аст, ин оба на гарм мекунад, на хунук. худаш аз чашма мебарояд, ба шарвандо барои табобат истифода мебаранд. лояшам ҳамин хел лоя мегирӣ, агар фишорот баланд боша, баъди гирифтани лой фишорот паст мешавад. ва ман баъди дар ҳамин қадар муддат хеле худамро нағз ҳис мекунам ва аз кормандони ин истироҳатгоҳ хеле миннатдорам ки муомилаи хуб доранд. бинои осоишгоҳи нигора дар маркази ноҳияи темурмалики вилояти хатлон дуошона буда, дар ин ҷо барои табобати беморон шароиту имкониятҳои зиёд мавҷуданд. дар ошонаи аввали осоишгоҳ ҷой барои табобат ва дар ошонаи дуюм хобгоҳи замонавӣ муҳайё карда шудааст. имрӯз осоишгоҳи мо ҳама таҷҳизотҳои муосир ҳозиразамон тамин аст. бемории табобат гузаронда мешавад, табобати асаб хастагӣ, остеохондроз, радикулити гардан, радикулити қафаси сер, радикулити миён, брахоэпилепсия, бемории брахоэпилепсия, бемории занона барои безурёти табобат мегиранд, бемории амрози дарунӣ, бемории осеб, мана артерит метавонад табобат бигиранд. бартари осоишгоҳи мо ҳамин аст ки мо оби сероводори табиӣ дорем ва лои табиӣ дорем ки ҳар рӯз мо метавонем ҳама одаморо ба ҳамин табобат беғарз ин оби лой бо қариб 20 намуд табобатҳо ҳаст ки имрӯз мизоҷона гирифта метавонад. дар баробари табобат ҳамзамон барои фароғату истироҳати беморон барномаҳои рангини фарҳангӣ доир карда мешаванд. дар ошонаи якуми қисми дуюми осоишгоҳ ошхонаи васеъи дорои шароити арзанда сохта шудааст ки 3 вақт ба беморон хӯрокҳои парҳезӣ пешниҳод карда мешавад. хизматрасонишон хуб аст, бо шаҳрвандо хеле самимона муносибат мекунанд. истироҳат ҳам кардем, хӯрокҳошам хеле беҳтарай. хӯрокҳои чӣ доранд, бо мазза доранд, ҳам табобатӣ ҳастанд, барои саломатӣ тайёр мекунанд. чорабиниҳои фарҳангӣ ҳар шаб мешава мегзаронанд.
جمهوری تاجیکستان دارای موضع‌های زیادی تاریخی معماری و سیاحی میباشد. مجمع سیاحی تاریخی پنجشنبه در شهر خوجند معرفی کننده صنعت معماری و شهرسازی و بازارداری میباشد که در آسیای مرکزی نظیر ندارد. در سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی، کارهای تعمیر و نوسازی در این مجمع تاریخی به راه مانده شده است که این برای جلب بیشتر سیاحان و حفظ یادگاری مساعدت می‌نماید. گزارش محمود احمدزاده، روزعلی رحمان و الیاسی باباجان. در خطور یادگاری‌های زیاد تاریخی جمهوری تاجیکستان، مجمع معماری و شهرسازی شرق، میدان و بازار پنجشنبه به همه معیارها و طلبات زمان خود موافق در سالهای 60 عصر 20 از جانب بناکاران محلی با طرح خاصه و آرایش ملی بنیاد شده است که آن نزدیک به مجمع معماری مسجد جامع شیخ مصلح الدین جایگیر است که با رعایت طلبات‌های ساختمانی‌اش به این موضع زیبایی خاصه می‌بخشد. مجمع تاریخی و معماری پنجشنبه مساحت 4.5 گکتار را فرا گرفته، در رفت بنیاد و آرایش آن همه اسلوب‌های بناکاری تاجیکان، طرح بنا، گچکاری، صنعت نقاشی، ستونپایه‌ها، نیم گنبدها و طور ملی آفریده شدند که این صنعت معماری در آسیای میانه بی‌نظیر و یگانه میباشد. از این لحاظ این یادگاری صنعت معماری خلق تاجیک و فهرست یادگاری‌های وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان نامنویس گردیده است. امروز نیز بنا میدان وسیع آن و مسجد شیخ مصلح الدین در خطور دیگر یادگاری‌های تاریخی بی‌نظیر جمهوری تاجیکستان مکان تماشای مهمانان و سیاحان میباشد. اصلا این مکان برای به راه ماندن تجارت، فروش محصولات کشاورزی ساخته شده است و امروز نیز همچون بازار کلان فعالیت داشته، آیین بازار و بازارداری مردم تاجیک را نشان می‌دهد. سال 2018 که سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی است، همین مجمع بازار پنجشنبه و مجمع شیخ مصلح الدین در جای واقع هستند که برای سیاحان هم داخلی و هم خارجی دقت جلب کننده می باشد. با اعلان گردیدن سال 2018 سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی در جمهوری تاجیکستان، بهر جلب بیشتر مهمانان و سیاحان و حفظ این یادگاری ملی، کارهای تعمیر و نوسازی، رنگ و بار نقش و نگار ملی در این مجمع تاریخی و فرهنگی به راه مانده شده است. از جانب بناکاران صاحب تجربه با در نظرگیری نگاهداشت ماهیت، طرح معماری و فرهنگی، کارهای تعمیری مجمع انجام داده می شود. امروزها قسمت زیاد کارهای تعمیری انجام داده شده، رنگ و بار نقش و نگاره‌های ملی در گنبد اساسی ادامه دارد. امروز که آن تعمیر آن از نو بنیاد آن از طرف متخصصان وطنیمان شده ایستاده است، می تواند در آینده نیز همه سیاحان را هم به تاریخ مجمعی انون شیخ مصلح الدین که به اصل 14 و آخرش اصل 19 تعلق دارد و هم مجمع تاریخی صنعت معماری امروزه بازار پنجشنبه می تواند سیاحان را جلب نماید و خود قیاس کنید که امروزها همه مهمانانی که هم داخلی هستند هم خارجی هستند حتما دیدن از همین مجمع ها میکنند که میدان آن خودش امکانات میدهد که دو صنعت معماری دوره‌های گوناگون با هم شبیه، با هم یکدم دو تکراری خود یکدیگر را پوره کنند و زیبایی صنعت معماری مردم ما را برای تماشابینان افتتاح کنند. انجام کارها امکان می‌دهد که مجمع تاریخی جلوی نو را به خود کسب کند و همچنین یادگاری تاریخی و معماری صنعت ملی خلق تاجیک را به جهانیان صدساله‌ها معرفی نماید. ادامه برنامه. سال روان کشاورزان ناحیه شهر توز بعد جمع‌آوری غله و پیاز در میدان 4961 گکتار کشتی تکراری گذرانیدند. دهقانان اصلا در زمین‌های خالی شده چهارمغز زمینی، جواری مکه برای دان، شالی و پالزی‌ها کشت نمودند. گزارش گلچهره ستار. سهمداران خواجگی‌های دهقانی ناحیه شهر توسی ولایت ختلان هر قطعه زمین را ثمرناک استفاده برده در یک سال می توانند از زمین تا 3 مراتبه حاصل به دست دارند. میدان عمومی زمین‌های کارم آبی در ناحیه 8840 گکتار را تشکیل می دهد که به 2067 خواجگی دهقانی برای استفاده بری یک عمری وابسته گردیده است.
به خاطر ثمراناک و عاقلانه استفاده بردن هر قطعه از زمین، افزونگردانیدن استحصال محصولات کشاورزی و فراوانی بازارهای استعمالی، سهامداران خواجگی‌های دهقانی ناحیه شهر توس در میدان 4961 هکتار زمین کشتی تکراری زراعت‌های کشاورزی را به راه ماندند. خواجگیداران در 128 هکتار زمین بعد جمع‌آوری حاصل غله‌دانگی‌ها چهارمغز زمینی کشت نمودند که از برگ و پایه و حاصل این زراعت تکنیکی منفعت خیلی زیادی اقتصادی به دست می آورند. امسال در بخش خواجگی‌های جمعیتی و دهقانی موافق دورنما باید در میدان 2154 هکتار کشتی تکراری به راه مانده میشد که خواجگیداران توانستند این میدان را به 2689 هکتار رسانند. در یک جایگی با بخش اهالی باشد میدان کشتی تکراری به 4961 هکتار رسید. در جماعت دهات خدای نظر خالمتوف امسال 250 هکتار زمین از خود کرده شده در زمین هایی که مدت 20 سال از گردش کشاورزی بیرون ماندن امسال پخته و پالیزی کشت کرده شد که عین زمان نهال ها نشو و نمای خوب دارند. 560 هکتار زمین هایی که در ناحیه با سبب های گوناگون سالهای زیاد از استحصالات کشاورزی دور مانده بودند امسال به گردش کشاورزی وارد گردیدند. در گرمترین منطقه تاجیکستان ایواج پخته علکه شکفته است و خواجگیداران به موسم پخته چینی آمادگی میگیرند. در دهه ایواج علکه پخته شکفتگی است. ما با باوری کامل گفته میتوانم که از 12 آگوست ما از 12 تا 15 آگوست چینیش پخته را آغاز میکنیم. وابسته از هر یک خواجگی دهقانی وابسته از کارکرد تکنیکی اما کارکرد بین خطرهای پخته است و دادن مینرالی است. اگر همه عامل‌های حیات رستنی به پخته رسیده باشه به همین رستنی رسیدگی باشه من با باوری کامل گفتم میتونم که 40 سانتی زیادتر گرفته میتونم. در این ناحیه اقلیمش خیلی گرم هوسمندی خواجگیداران با کشت، استحصال و فروش این زراعت تکنیکی خیلی زیاد است. امسال میدان کشتی پخته را خواجگیداران به 5250 هکتار رسانیده مقصد دارند که حاصلناکی را از هر هکتار به 35-40 سنتی رسانند. دیابت قند یکی از بیماری‌های به حساب می‌رود که نوابسته به سن و سال آدمان با آن گرفتار می‌شوند. بیماری مذکور به دو نوع جدا می‌شود. به نوع یکمی آن شخصانی تا 35 و به نوع دومی آن آدمانی از سن 35 ساله بالا گرفتار می‌شوند. متخصصان ساحه طب ابراز می‌دارند که برای پیشگیری و تبابت دیابت قند هر یک نفر باید سری وقت به طبیبان مراجعت نماید، زیرا مشخص کردن گرفتاری به نوع دوم این بیماری تنها با واسطه تشخیص طبی امکان پذیر است. گزارش نوبتی در این خصوص تهیه شده است. دیابت قند بیماری متصل است که از بلندشوی سطح قند خون بر اثر نارسایی انسولین به عمل می آید. علامت‌های پیداشوی بیماری دیابت قند این علامت‌های بسیارتر بیماران مراجعه می‌کنند با خشک شدن دهان، تشنگی، تیز آبنوشی، خیره شوی چشمان، خراب شوی، دیر شفایابی زخم‌ها، زود سرایت یابی و در طفلان نوزاد یا اینکه کودکان باشد به یگان اساس خراب شوی طفل در هنگامی یعنی پیشاب کردن طفل در ازارچه یا این لطچه طفل شخشول می شود که این یکی از سبب‌های پیداشوی یعنی بیماری دیابت قند در بین کودکان می باشد. در خاطر باید نگاه داشت که بیماری دیابت قند نوع دو میتواند به علامت پیدا شود. بیماران شکایت نکنند. از این لحاظ شخصانی که از 40 ساله بالا هستند ناوابسته از آن که آنها سالم هستند آنها باید از سنجیدن قند خون باید یک مرتبه گذارند که سری وقت دریافت کردن این بیماری و پیشگیری کردن اینکه تا آرزه‌های این بیماری پیدا نشود.
оризаҳои диабети қанд ин осеби рагҳои хунгузари шахсони мубталои диабети қанд ки дар натиҷа шабакаи чашм осеб дида беморро ба нобиноӣ оварда мерасонад. Инчунин бемории диабет ба гурдаҳо таъсири манфӣ гузошта боиси хуруҷи заъфи онҳо мегардад. бемории мазкур ду нав мешавад. диабети қанди навъи як беморие ки бар асари он ғадуди зери меъда аз худ инсулин ҷудо намекунад ва аз ин сабаб ба бадани бемор дорӯи инсулин гузаронида мешавад. ташкилоти ҷаҳонии тандурустӣ соли 1985 ин бемориро муайян кард ки бемории диабети қанд дар натиҷаи мутлақ ё ин ки нисбатан норасоии инсулин ки ба вайроншавии чарб сафедаҳо карбогидратҳо ва гипергликемияи музмин ва вайроншавии рагҳо нейропатия ва тағйиротҳои патологӣ қарор додани гуронгуро нишон медиҳад. диабети қандро ба ду гурӯҳ ҷудо мекунанд: навъи якум ва навъи дуюм. бемории диабети қанди навъи якумро инсулин вобаста мебинад, чунки бета-ҳуҷраи ғадуди зери меъдаи ин гуна беморон инсулин ҳосил намекунанд ё миқдори ҳосилашон хеле кам аст ки талаботи моро хонии гандондор наметавонанд. дар ин гурӯҳ гирифтор мешаванд аз даври навзодӣ то синни 30-35 сола. диабети қанди навъи дуюм беморие ки ғадуди зери меъда назар ба диабети навъи якум аз худ кам инсулин ҷудо мекунад. диабети қанди навъи дуюмро инсулин новобаста мебинад, чунки бета-ҳуҷраи ғадуди зери меъдаи ин гуна беморон инсулин ҳосил мекунад, лекин инсулин вазифаи худро иҷро карда наметавонад. яъне қандро аз хун гирифта ба ҳуҷайраҳо бурда наметавонад, миқдори қанд дар хун зиёд мешавад. мутахассисони соҳаи тиб тавсия медиҳанд ки барои пешгирии ин навъи беморӣ бояд инсон вазни худро дар ҳадди миёна нигоҳ дорад. аз истеъмоли қанд ва шириниҳо, ғизои вазнини равғанин бирёншуда худдорӣ намоянд, истифодаи сигарро қатъ намояд ва бештар ба варзиш машғул шаванд. истеъмоли дурусти ғизо низ барои пешгирӣ ва табобати бемории мазкур нақши муҳим дорад. дар робита ба ин мутахассис чунин тавсия медиҳад: онҳо бояд кӯшиш кунанд ки маҳсулотҳои ширин ки фоизнокиашон аз 3% кам аст, онҳо бисёртар аз инҳо истеъмол намоянд ва истеъмоли ҳаррӯзаи хӯрокро на камтар аз 5-6 маротиба. онҳо бояд як шабонарӯз на кам аз 5-6 маротиба бояд хӯрок истеъмол намоянд ва сабзавотҳо аз меваҳое ки ширин нестанд ба монанди себ, аз сабзавотҳо ва мевагиҳо, онҳо метавонанд меваҳое ки ширин нестанд, онҳо метавонанд аз онҳо бисёртар истифода баранд. дар маҷмӯъ ҳар як нафар барои пешгирӣ ва табобати диабети қанд бояд пеш аз ҳама худ мубориза барад ва дар ҳолати пайдоиши нишонаҳо ба монанди фарбеҳӣ, лоғаршавии нобаҳангом, қоқ шудани даҳон, кам шудани иштиҳо ба табибон муроҷиат намоянд. оишаи саттор, меҳрӯзи ҷумъа, ахбор. тамошобинони муҳтарам, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом расид. саломату сарбаланд ва бо барномаҳои телевизиони Тоҷикистон бимонед.